ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед боз ба канали мошинҳои фурӯшӣ. хуб дӯстони азиз, боз манам мисли ҳар вақта бо шумо авторин канал Шорух. бародарҷонои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман зангулачаро пахш кунед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. бародарҷонои ман, меҳнатҳои моро қадр кунед, ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо мебошад. дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят дастрас. агар ба шумо чунин мошинҳоро арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. дӯстои азиз, шумо хона, мошину ягон лавозимоти дигар доред ё мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед, пас метавонед дар ватсаби мо муроҷиат намоед. ватсаби мо дар экрани ҳар яки шумо мебошад. бародарои ма, навори имрӯзаро иншоалло ки мо шурӯъ менамоем. бародарҷонон, бародарои азиз, мошини якуми мо Volkswagen Passat мебошад. соли барори 6999. мотор объемаш бошад 1.8, сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. дӯстои ман, коробка передачаш механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 22000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 133000 рубли русӣ мебошад. бародарои ман, даҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештаре барои моро додаги нестад. занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб бародарои азиз, мошин авватии танген мебошад. соли барориш 18007. мотор объемаш бошад 1.1, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 17000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 103000 рубли русӣ мебошад. бародарои ман, даҷа соҳиби мошин гуфтагие ки мошин ҳолатиш хубай, савдо дар болои капоти мошин мебошад. бародарои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастед, ҳатман зангулачаро пахш кунед. хуб бародаро, боз мошин навбатии Priora мебошад. соли барори 6 мотор объемаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. состоянияша хитон дидастем бародарои ман, чӣ хелае мошин. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 32000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 194000 рубли русӣ мебошад. бародарои ман, даҷа соҳиби мошин қайд кардагие ки документ дора, бе диска, бе номер фурӯхта мешавад. хуб дӯстои азиз, занг бизанед, рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад. маълумоти бештар бо аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб бародарое ки дар зери комментария Opel хоҳиш кардем, мошин навбатии Opel дар кузуфи хэтчбек. соли барори 6996. мотор объемаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. бародаро, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 26000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 157000 рубли русӣ мебошад. бародарои ман, соҳиби мошин қайд кардагие чашкош то зайф варид надора. мошин задагӣ пусидагӣ надора. нархи охирон шавифтагие, на пеш на дур. барои нархи занг назанед. бародарои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстои азиз, боз мошин навбатии мо Mercedes-Benz C-класс мебошад. соли барори 6998. мотор объемаш бошад 1.8, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир мебошад. нархеш 59000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 358000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, даҷа соҳиби мошин қайд кардагие ҳуҷҷатош то моҳи майяй, хаддавои мотор ҳамаш 100%. маълумоти бештар бо тариқи телефон гуфтагие
бародарҷонони мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед. хуб бародарои азиз, боз мошини навбатии мо BMW тройка мебошад. Соли барори 6994. мотори объёмаш бошад 1.8 сӯзишвориш бензин плюс газ. бародарои ма коробка передачаш механика мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникай айни ҳол дар шаҳри хуҷанд ҷойгир мебошад. нархеш 15000 сомонӣ. ба рубли нузаб гардонем 91000 рубли урусӣ мебошад. дӯстои ма даҷа соҳиби мошин қайд кардаги мотор коробка хадавои 100% техосмотрш 11 моҳи дига мондагай баллон зур сироч насум дар корай мефурӯшонтагай. занг занем маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародаро. хуб дӯстои азиз, мегзарем ба мошини навбатии Opel Bechka мебошад. соли барори 6996. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензин плюс газ бародаро. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол мошин дар ёвон ҷойгир мебошад. нархеш 28000 сомонӣ. ба рубли нузаб гардонем 170000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, даҷа соҳиби мошин ягон маълумоти дига барои моро додагӣ нестай. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад. занг занед маълумоти хубо аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародарҷонам. хуб бародарои азиз, боз мошини навбатии Toyota Corolla мебошад. соли барори 2005. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ма коробка передача автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар бохтар ҷойгир мебошад. нархеш 43000 сомонӣ. ба рубли нузаб гардонем 261000 рубли урусӣ мебошад. дӯстои ма даҷа соҳиби мошин гуфтагие ки мошин состояниш средняй, камтар расход дорад, сироч насум дар корай бароям мефурӯшонтагай. занг занем маълумоти хуб аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародаро. хуб бародарои азиз, охирон мошини мо Opel Zafira мебошад. соли барори 2000. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 40000 сомонӣ. ба рубли нузаб гардонем 243000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ма даҷа соҳиби мошин қайд кардаги 4 баллон нав, хадафоёш 100%, ҳуҷҷатҳои солона дорад, кондисионер кор мекунад, 4 электропакет. бародарои ма занг занед, мошинча бо нархи бениҳоят дастрасай успед кунед. хуб, навори мо ба охир мерасад. боқимонда хонободу сарбаланд бошед то навори оянда. агар ба шумо чунин намудҳои мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария бародарои мо муроҷиат кунед.